Салом алейкум, акай зоишо намо экзамен та хуб. Салом алейкум ҳама каса хубен тенҷа инам мактаб ки мо мардума рӯӣ мекунем хайм курбурмунам хеле буд омадем ина шогирдо экзамен аст ҷошта гирифтанд айҷон бешай бародарҷон анои ғончи айнуҳоя ғончи номи чия субхедин акаҷон шумо айҷон бешай ваҳдат шумо айҷон бешай ваҳдат ай файзобод абдураҳмон ҷомӣ ина мардум гирифтанд як рӯза экзамен пекзам ҳамаро ёрдам додем гирифтен шумо аввал мара мешнохте не марҳамат мо шуморо дастгирӣ мекунем иншоалло и бародарма падарат кор мекунад ина падараш кор мекунад уже фаҳмида гуфта ки ҳами дастройка кор накун мақсад бирам соҳиб права бишад ина марҳамат бародарҷоно ягон ҷои фанду фреб нест ягон қини нест қабуланд акай зоир ба пеш бачо лайка биҷи савол доште лайка ба шата бизани шит дамне бародарҷоно инам мактаба инамҷа омадем медрӯи 3 метр панотон ба худо Акай зоишо намо экзамен та хуб спордем гӯя ягон чи ҳазор раҳмати капакалон бача ягон гап гуфтанӣ бошед марҳамат калон акай зоирҷон бо дастгирии шумо 4 категорияро гирифтем экзаменро 100% даъват кардем гирифтем 100% ина иншоалло рафтем зинда саломат боши ака салони гарм япои аунро ҳаққи давом метавонем худ сабабгор шудена мо ҳамин чизро дидем росигап дар фикро хайрон набуда мекунем аввал баракатат гутам сабабгор шудем ки дидаму гуфтам хеле чизошам ба даст наёд биродаи қафо шудем бравара гирифтаина бо кор омадем кор мардум берун шамола андих шудем салони гарми трактор чизара расонад гармакай